ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. имрӯз сана 29 марти соли 2025 аст. ман ҳама идҳои пайдарпае ки дар ҳамин шабу рӯзҳо омада истодааст барои шумо муборакбод мекунам. ҳам иди моҳи шарифи рамазон, иди фитр, ҳам иди баҳор, иди наврӯз ва рӯзи ҷумъа буд дирӯз. ҳамаашро барои шумо муборакбод мекунам. имрӯза мақсади барномаи мо ба яке аз мақолаҳои тоҷикӣ ки дӯст гӯяд табарвор, душман гӯяд шакарвор рост мебиёяд. ҳамин шаб бовар кунед, пас аз як моҳи нашъунамои табиат, як моҳ боз ҳаво хуб буд, бениҳоят ҳама ҷо шукуф, зинда шуд, гул кард. ҳамин таи 2 рӯз аст ки дар ҳамин ҷонибҳое ки мо зиндагонӣ мекунем ҳаво сард омад, хунук омад ва аз ҳама аҷибтараш ҳамин аст ки танҳо ҳамин шаб ҳаво минус шуд. мақсад аз 0 поён фаромад ва бисёр дарахтҳое ки дар ҳамин дашту даманҳои мо буд, дарахтҳое ки гул кардагӣ буд, хунук зад. бархеро назад, аммо бисёриашро хунук зад, ба чашм аён аст. ва аз шумо як чиз хоҳиш мекардам ки ман ҳамин барномаи худро бе монтаж мегузорам. агар ягон каму камбудиҳо бошад ба назар намегиред. ман барои чи ин барномаро аслан карданӣ ҳам набудам ва ҳаминро медонам ки дер ё зуд, хоҳ нохоҳ ман аз ин дунё меравам ва ҳамин дарду ҳамин аламе ки дорам дар дилам наравад, гуфта равам якбора. чӣ гуфтан мехоҳам? бисёриҳо аз ин ошуфтахотир ва ошуфтаҳол гардиданд ки хунук шуд, дарахтҳоро хунук зад, меваҳоро хунук зад, ин буд, он шуд, зиқ шуданд ва сабабҳояшро намедонистанд. бовар кунед, ман чӣ хеле гуфтам, аслан ҳамин барномаро карданӣ набудам. аз сабаби оне ки дар ҳамин кӯҳсорҳои деҳаҳо, дар тамоми деҳаҳои гирду атроф бисёр мегардам. ман аслан бовар кунед хело табиатро бениҳоят сахт дӯст медорам, зеро ки ин табиате ки барои мову шумо Парвардигор ато фармудааст дар ҳама ҷо нест. ин об, ин ҳаво, ин гуна мамлакат, ин мамлакати офтобиву кӯҳсор, бовар кунед ин неъматҳои Парвардигор агар ба қадраш нарасем кӯрнамак ҳисоб мешавем. бовар кунед ана. ба ҳамин хотир аз сабаби оне ки дар бисёр кӯҳҳову кӯҳпораҳо ки мегардам, бисёр чизҳоеро мебинам ва вориди интернет кардан наметавонам ё намехоҳам кардан, аз сабаби оне ки намехоҳам ки ба касе ё ба чизе зарарам расида бошад ё вазбиниам фаромада бошад. аз тарафи инсоният бисёр поймол гардиданҳои табиатро мебинам, бовар кунед ошуфтахотир мегардам. дар бисёр деҳаҳо ҷои партовпартои одамҳо сокинон махсус дар дохили оби мусаффо аст. махсус, зеро ки намехоҳанд ки гирду атрофи хонадонашон аз ифлосӣ пур гардад ва дар об мепартоянд ки обгирад раваду халос хӯранд. аммо андеша намекунанд ки дар поёнгаҳ як бандаи мӯмини дигар, як бародари мӯмини дигар бо насосҳо об мекашад ва нӯши ҷон мекунаду дар беморхонаҳо имрӯзҳо бистарӣ аст, касал аст, бемор аст. аз чӣ ҳисоб? аз оби ифлоси ошомиданӣ. рӯзҳои наздик якчанд рӯз аз ин пештар дар ҳамин телефони ман ва дар телефони шояд бисёр одамҳо як смс паёмак омад ки мани фалон бемориҳо аз ҳисоби оби ифлоси ошомиданӣ ба амал мебиёяд гуфта ҳамин хел смс омад. охир чӣ гуна аз ин об дурӣ ҷустан мешавад ки дар болодаст бисёриҳо партовро ба об мепартоянд, хар мемурад ба об мепартоянд, гов мемурад бурда ба об мепартоянд, ба дарё мепартоянд ки гирифта равад. ҳатто дар бисёр деҳаҳо вақто ки дар зимистонгоҳ аз моҳи ноябру октябр оби дарёҳо, сатҳи оби дарё паст мешавад ва ҳамон ҷойҳое ки дар минтақаҳои ҷарриҳое ки бисёриҳо ба чашм ноаён аст партов мепартоянд, кам аз бовар кунед партов ҷамъ мешавад. кам аз агар одамҳое бошанд ки гӯянд ки ту чӣ гуфта истодаи бародар аз пеши худат тахмин таваккалӣ, ту ин гапҳои нодуруст аст. агар мардонавор дӯстона агар мепурсанд барои пешгирӣ кардани ҳамин корҳо, ман ҳазорон ҳазор навор
ва ҳазорон ҳазор минтақаеро метавонам нишон дода бошам ки аз партов пур аст дар наздикии обу дарёҳову сойҳо. бовар кунедана дар бисёр деҳаҳо ҳатто ҳамихе ҳолатҳо мешавад ки дар иди қурбон, агар ман мисол оварда истодам, дар иди қурбон ба мақсади оне ки савоб ба даст биёранд мол забҳ мекунанд ки мо савоб ба даст биёрем, аммо ишкамбаву рӯдаву каллаву почаву ҳар ифлосие ки аз ҳамон мол ба даст мебиёяд дар оби мусаффое ки аз пиряхҳои кӯҳсорҳои баланди тоҷикистон мебиёяд бурда холӣ мекунанд ки аз ҳамон ифлосӣ халос хӯранд, аммо андеша намекунанд ки он обро дигарҳо истеъмол мекунанд. ана аз ҳамин чиз шумо худатон қазоват кунед ки савоб ба даст мебиёяд ё ин ки гуноҳ. ҳамон гуноҳе ки шабурӯз ҳамон беморҳо дар беморхонаҳо худо гуфта мебароянд ки сабабгори ҳамин беморро худо нишон дода бошад. бовар кунедана ва дар бисёр ҳолатҳо мебинам дар ҳамин кӯҳу кӯҳпораҳо он қадар тарбурриву он қадар дарахтбурри бисёре ҳаст ки бовар кунед дилу ҷигари одам реш мешавад. ва як чизи дигар маро дар ташвиш овардагӣ аст ки дар бисёр деҳаҳо вақто ки қабр мекобанд ҳатто солиёни дароз барои падару модаре ки ҳоло умраш аниқ нест то ба кай мурданаш ба ҳамонҳо гӯрчӯбӣ гуфта як бурси калонро буридаву тайёр карда оварда дар хонадони худашон мегузоранд ки падар ё модар ё худам агар мурда монам ҳамин дарахтро ҳамчун гӯрчӯбӣ ман истифода барам. ҳоло он ки болои гӯрро мешавад ки ба тарзи вертикалӣ, мақсад ба таври калта ҳам агар ҳезумро монед агарам қабул мешавад, аммо бисёриҳо барои дарозӣ гузоштан гӯрчӯбӣ тайёр мекунанд. ҳатто дар як қабр 2-3 чӯб тайёр лозим мешавад ва дар баъзе мавридҳо аламовараш ин аст ки дар баъзе мавридҳо болои як қабрро як чӯб мепӯшондагӣ карда чӯб бурида оварда дар хонадонашон рӯз карда мондагӣ ҳастанд. агар ҳамин оғалҳои бисёр одамҳоро агар кофтукоп кунед агар ҳамин гуна чӯбҳо ҳам пайдо мешавад. бовар кунед ана агар ҳамин як дарахтро, як бурси бисёрсоларо, 400 сола 500 соларо агар тасаввур кардем ба мақсади дар болои гӯр гузоштан агар буред, агар ҳамон чизро ба дарозиаш гузоред, агар шояд ки ба як гӯр ё ба 2 гӯр, максимум ба 2 гӯр чӯб мешаваду халос. агар ҳаминро ба калтагиаш гузоред, агар ин қадар шоху шохпорае ки вай дораду бо танаи ғаспе ки вай дорад, бовар кунед шояд ки ба 10, 30, 40 тот гӯр болои гӯрӣ мешавад. бовар кунед ана баъзе ҳаст ҷангалзорҳое ки хеле ки алафи юнушқаи ҳамсояро баъзеҳо барои молу гӯсфандашон ҳамчун дузӣ даромадаву медавранд, ҳамчунон карда давридагӣ ҳастанд ки як территория ақаллан хобхори лесидагӣ аст. дарахтҳои калонро решакан кардаву буридагӣ ҳастанд ки ин бовар кунед на ба инсоф дуруст мегирад, на ба инсоният. ҳамин як муддати дарозе ки ҳаво хуб буду табиат нашъунамо кард ва пас аз як моҳи чунин нашъунамо танҳо як шабро хунук кард, гӯё ки дар назари одам чунин метобад ки табиат аз инсоният қасос мегирад. ва аз сабаби оне ки дар баъзе ман деҳаҳо мегардам, дар бисёр деҳаҳо ҳатто мӯйсафедони солхӯрдаву солхӯрдаи кӯҳна ёд надоранд ки дар ҳамон минтақа ё дар ҳамон новча сел омадааст ва имрӯзҳо сел мебиёяд, гӯё ки табиат қасди худашро имрӯз мегирад. аз кадом ҳисоб аст? аз тарбурриҳо, аз дарахтбурриҳо, аз ҷангалҳоро бурбурра кардан аст. дигар аз кадом ҳисоб хоҳад шуд? мӯйсафедони пештара нақл мекарданд ки дар кӯҳсорҳо ончунон тарма мехобид ки бовар кунед мо боло-болои тарма рафта ҳезум мекардем. имрӯзҳо чашмаҳо хушк шуда истоданд, ҳоло он ки тармаҳо дар кӯҳсорҳои мо ҳозир ҳол тарма нест аллакай. поймол кардани табиат аз ҷониби инсоният хелоҳо зиёд аст. ман афсӯс мехӯрам ҳамин интернетҳоро баъзан ҳамин варақгардон мекунем, баъзан ҳамин мутасаддиёни дин ё мутасаддиёни тиб бисёр ҳолатҳое шудааст ки барномаҳо мекунанд, роликҳо, барномаҳо, ҳамин маслиҳатҳои муфид медиҳанд дар бораи чӣ гуна ҳамин хуфту хоб кардани зану шавҳарҳо
чӣ гуна зан гирифтан. бовар кунед аллакай ҳамин талабаҳо ё бачаҳакҳои синфи 6 7 8 ки дар интернет истифода мебаранд, аллакай интернет истифода мебаранд, аллакай ҳама медонад. бовар кунед ҳамин бачаҳакҳои ёш аллакай ҳама медонад ки чӣ гуна бояд зан гирем, чӣ гуна бояд ки хуфту хоб кунем, чӣ хел кунем, чӣ хел накунем, ҳама медонад аз сабаби оне ки бисёр информатсия медиҳанд дар ҳамин интернетҳо. чӣ муллову, чӣ духтуру, чӣ табибу, тамоми одам дар масъалаи ҳамин мардонагиву занонагиву дар тамоми ҳамин масъалаҳо фақат маслиҳат дар ҳамин ҷиҳат аст. ман афсӯс мехӯрдам ва муроҷиат мекардам ба ҳамон ходимони дин ва ҳамон ходимони тиббе ки дар ҳамин мавзӯъҳо бисёртар роликҳо мекунанд, кам кам дар бораи табиат, дар бораи нигаҳ доштани мувозинати табиат кам кам барномаҳо ҳам кунанд. ҳамин чизҳо ҳам тааллуқ дорад. бисёри анҳамин шикоятҳои мардҳо аз мардонагиву занҳо аз занонагӣ анҳамин чӣ гӯям хӯрокҳои химикат аст, чизҳои табииро нахӯрдан аст. дар асл агар гирем, агар мо аз дар он ҷо дар дигар бора роли карда хӯ рафтагем, инҷо табиатро поймол кардан дорем. бовар кунед агар дар ин мавзӯъ гап занем, гап бисёр аст. гап занем, гап мавзӯъ бениҳоят як мавзӯи ҷиддӣ аст. як чизи аламовари дигараш он аст ки дар бисёр деҳаҳо мо аллакай одат кардем ки тозагиро, рӯбучинро, шанбегиҳоро, атрофи ҷӯю ҷӯйборро тоза карданҳоро танҳо барои намояндаҳое ки моро сарзаниш мекунаду агар омаданӣ шавад тоза карда одат кардем. ҳол он ки он намоянда ё он шахсе ки масъул асту омадаву моро ё ҷарима мекунад ё дидаву мо гапшунав мешавем, барои худи мо шуда ин гапро мекунад, ба фоидаи мо гап мезанад. мо бояд ки ин чизро талаб кунем. аслаш тамоми харҳо мемурад дар даруни дарьё. умуман дар ин мавзӯъ агар гап занем, гап бисёр аст. агар гап занем, гап бисёр аст. табиата бояд эҳтиёт кард. шукр кард ки бояд мо шукргузор бошем ки дар чунин як ватани офтобӣ, ватани биҳиштосо, ватане ки аз обҳои мусаффои ватан саршор аст, мақсад саршор аст, зиндагонӣ мекунем. мева фаровон, офтоб фаровон, табиат фаровон, сулҳу субот ҳаст, ҳама ҷиҳат ҳаст. наход табиата поймол кунем. дарахтакҳои тар-тарра дар ҳамин кӯҳсор мебинем, бурринен аз решааш. зарар доред. табиат ҳатман як рӯз на як рӯз қасосаша аз мову шумо мегирад. тамоми памперс, тамоми ифлосиҳоямонро мебарем дар обу дарьё мепартоем. зиндаву саломат бошед. ба дили касе бад расид. як чизи дигар дар хотирам омад. дар бисёр мавридҳо мебинам ҳамин қассобхонаҳо партовгоҳашон ба дарьё рост кардагӣ аст. муроҷиат ба шумо ҳам ҳаст. камакак инсоф кунед, виҷдон кунед. дар поёнгаҳи шумо, дар деҳаҳое ки аз шумо поёнтар истодагӣ ҳастанд, мардум об менӯшад, мардум зиндагонӣ мекунад. камтар инсоф кунед, камтар виҷдонатонро бедор кунед. мо ин барномаро на барои худнамоиштӣ, на барои ба касе худнамоиш ширин кардан ва на барои харошидани дили каси дигаре кардем. танҳо холис аз барои худо ва ҳамин дӯст доштани ҳамин ватану ҳамин табиат. ҳамин ватана мо дӯст медорем, аз ҳамин ҷиҳат кардем. баъд бисёрӣ дар барномаҳояшон ҳамин бародари азиз Диловар Сафаров мисол мебиёранд ки мо ҳам қанд нестем ки барои ҳама ширин тобем. ба ҳамин хотир табиата эҳтиёт кунед. ман метавонистам ки дар ин барномаи худам монтаж карда ҳазорон наворҳое ки дорам дар дастам имрӯз пешкаши шумо гардонам, аммо шояд ки зарарам ба касе расад. хулоса аз худатон. зинда бошед, саломат бошед. худо мегӯям ки болои ватани мову шумо сулҳу субот, осоиштагӣ, тинҷиву оромӣ, фароғату саодати рӯзгор ба тамоми ҳамин бандаҳое ки шаҳрвандоне ки дар ҳамин мамлакати мо зиндагӣ мекунанд, тамоми тоҷикону тоҷикони рӯи дунё орзу дорем. зиндаву саломат бошед. як маротибаи дигар тамоми идҳоятон муборак бошад. табиата эҳтиёт кунед, бовар кунед. зинда бошед.